бо муҳаммадалиму дар шаҳри нав аниқтараш дар мусобиқаи гӯштени дзюдо байни маъюбон шинос шудем. ӯ назди ман омада аз иштирокаш дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ қисса кард. ӯ гуфт ки ман соли 2002 дар шаҳри алмато дар намуди варзишҳои сабук аз ҷумла давидан ба масофаи 200 метр мақоми дуюмро гирифта будам. соли 2003 дар Ирландия низ ҳамин корро такрор кардам. ҳамчунин гуфт ки дар амрико низ будам ва бо ҳунарманди машҳур Арнолд Шварценеггер шинос шудам ва акс гирифтам. воқеан дунёи аҷиб доранд маъюбон. зимни мушоҳидаҳо маълум гашт ки онҳо нисбат ба якдигар эҳтироми бузург мегузоранд. кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамбастагӣ бо Федератсияи варзишгарони маъюби ҷумҳурӣ мусобиқаи ҷумҳуриявии гӯштини дзюдоро байни маъюбон роҳандозӣ намуданд, ки варзишгарон аз манотиқи кишвар ҷамъ омаданд ва миёни худ рақобат анҷом доданд. ҳадаф аз баргузории чорабинии мазкур ин интихоб намудани варзишгарони лаёқатманд, варзишгарони беҳтарин барои шомил намудан ба дастаи мунтахаби маъюбони ҷумҳурии Тоҷикистон аст. бояд ногуфта намонад ки он нафароне ки дар ин чорабинии варзишӣ ҳузур доранд ва иштирок доранд, ин аз ҷумлаи нафароне ҳастанд ки дар марҳилаҳои аввал ва дуюми мусобиқаи оид ба гӯштини дзюдо ки дар сатҳи ноҳия ва вилоятҳо баргузор мегардад интихоб гардидаанду маҳз ба мусобиқаи сатҳи ҷумҳуриявӣ рохат ёфтанд. шорух Назаров гӯштингири маъруф миёни маъюбон аст. ҳама интизори дидани маҳорати ӯ буданд. ниҳоят интизориҳо ба охир расиду шорух бо муҳаммадалие ки дар боло бобаташ қисса кардем андари майдон шуданд. дар фурсати хело кам ӯ тавонист ҳарифашро мағлуб намояд, аммо ғолибияти ӯ нофаҳмӣ ба миён овард ки дар натиҷа доварону гӯштингирон муросо намуданд ва ба ҳарифи шорух фаҳмониданд ки довар қарори дуруст баровардааст. усуле ки ман истифода бурдам меваза буд, яъне ки консепсия ваза дар замин лад додани даст. ман онро дар сатҳи аъло иҷро кардам ва судя ки мате гуфт истем. ман истодам сар додам. маро гуфтанд ки мате. ман фармони довара фаҳмидаmu дасти онро сар додам. дар рафти суҳбат шорух Назаров аз чӣ гуна ба варзиш омаданаш қисса кард. ман аз кӯдакиам ба намудҳои бисёре варзиш машқ мекардам. масалан вазнбардорӣ, дастхобонӣ. тӯли 7 сол мешавад ба гӯштини ҷудо машқ мекунам. маро ба гӯштини падарам овардааст. шорух Назаров ғайр аз иштирок дар чорабиниҳои дохилӣ ҳамчунин дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок мекунад. ман ки 2017 боз дар шаҳри Қорғонтепа дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ҷои аввал шудам ва рохат гирифтам. ба чемпионати Осиё дар шаҳри Ташкент ки буд, ҳамунҷо рохат гирифтам. яке аз варзишгарои пешқадами мо дар зюдои гӯштини зюдо ин Назаров Шорух мебошад, ки дар Қазоқистон ва ҷумҳурии Ӯзбекистон ҷоҳои намоёнро гирифта меояд. маъюбияти гурӯҳи якум мебошад ӯ аз ҳисоби нобиноӣ. албатта ки ҳар як варзишгар дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок ва сазовор гардидан ба медали тиллои чунин мусобиқотро дорад. шорух низ ҳамин хел. мусобиқае ки дар пеш аст дар Америка аст, дар давлати Перу. фикре дорам ки мо ба ӯ ҷо расида наметонем, лекин дар Қазоқистон мусобиқаи гран-при аст дар шаҳри Нурсултон ва 7-8 октябр дар шаҳри Ташкент боз гран-при аст. моро дастгирӣ кунанд, моро метавонем ба монанди ҳамин дигар варзишгарони ҷудокори Тоҷикистон иштирок кунем. Саиду Фирдавс, намояндаи Федератсияи варзишгарони маъюб дар ноҳияи Шаҳринав гуфт ки мо на танҳо дар самти гӯштини дзюдо, балки дар намудҳои варзишҳои дигар низ варзишгарони фаъол дорем. варзишҳои гуногун аст байни маъюбон. ин тенниси рӯи миз аст, шашка, шохмот, дастхобонӣ, вазнабардорӣ, ки мо хеле варзишгарои фаъолам дорем дар ҷумҳурӣ
ҷойҳои намоёнро мегирад. қудратулло низ дар баробари дигар варзишгарон ба ин мусобиқа омад ва бо чанд ҳарифи худ дастболо гардид. қудратулло чанд сол шуд ба гӯштин машғул аст? 12 сол шуд ба гӯштин машғул ҳастам. Мушкил нест? Ай кӯдаким гӯштин гирифтагӣ мушкили аввалӣ надидам. Тамом надид. Дар ин мусобиқа мо гӯштини туро тамошо кардем. Хеле беҳтару боло, яъне ки маҳорати олии худро нишон дода тавонистӣ. Ба фикри ту аз ҳама ҳарифи нобоб он ки ҳарифе ки барои ту хеле мушкил буд онро мағлуб кардан ки буд дар ин ҷо? Файзулло ай вилояти Хатлон буд. барои чӣ бо гирифтан мушкил душвор? барои он ки ҳар думон дастмон ахела чӣ буд, инами қапидан мушкил, инами қапидан толка мушкил буд. ғайр аз ин мусобиқа боз дар кадом мусобиқаҳо иштирок кардем? дар мусобиқаи шаҳри Турсунзода иштирок кардагӣ будем. 2-3 сол дуюм ҷой гирифтагӣ будем. Якум бораки якум ҷой гирифта истем. яъне ки дар ин мусобиқа ҷои аввалро ишғол намудӣ. боз чӣ нақшаҳо дорӣ, чӣ орзуҳо дорӣ, чӣ мехоҳӣ? орзу дорам ки амин ай чи давлат берун ягон ҷо рафта ҷои аввал ишғол кардам. яъне ки дар мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ иштирок кардан надорем. хуб, саломат бошем, мо барои ту барор мехоҳем. муваффақият. гӯштин миёни Қудратулло ва Шукрулло аз вилояти Хатлон хеле тузутун сурат гирифт, чун онҳо ҳамкисмат буданд, аз усулҳое кор мебурданд ки ҳар ду дар он усулҳо таҷрибаи зиёд доштанд. ниҳоят Қудратулло бо як вазаре тавонист ки ҳарифашро шикаст бидиҳад. Шукрулло аз вилояти Хатлон омадааст то дар ин мусобиқа ба мақоми соҳиб бигардад, аммо мутаассифона шикаст хӯрд. мо тавонистем ки бо ӯ низ ҳамсуҳбат гардем ва аз қисматаш огоҳ бошем. تقریبا از سینت هفتیم باش میکنم. استادم رجب بکلی است. 3 دستم مادرزادی است. برای من با مثل 2 دسته است. پدر مادرم با من یگون ناراضگی نمیکنند. من میگفتم با آنها میگفتند مایلش رو. وقتی من در نوروز قطعی آدمای 2 دستم گوشتین میگیرم، این مسابقه هم با مثل آنها. дар ин мусобиқаи сатҳи ҷумҳуриявӣ варзишгарон аз тамоми минтақаҳои Тоҷикистон иштирок доштанд. Масалан, дастаи Хатлон 1 бо 6 варзишгари худ ба ин толор омаданд, то аз ин ҷо дасти холӣ нараванд. Хусрав Ҷурабеков аз ҷумлаи он варзишгароне аст, ки бо шикасти ҳарифи вазнинсанги худ ҳамаро дар ҳайрат гузошт. Приехали в числе команды 6 спортсменов и показали результат неплохой. То, что вот у нас Джурабеков Хусрав весит 93 килограмма. Несмотря на 93, он выступил плюс 100 килограмм и выиграл первое место. ин чорабинии иқдоми кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аст, ки ҳадафи аслиро ба мо намояндаи ин ниҳод Баҳром Ишратов ошкор кард. барои ҳарчи бештар ҷалб намудани варзишгарони маъюб аст. ва бубинед ки имрӯз он қадар варзишгарони ғайури маъюби Тоҷикистон ки дар ин мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба дзюдо талош варзиданд, яъне инҳо ҳам фахр, ҳам намуна барои ҳам ҷавонони солим ва ҳам барои он ҷавононе ки маъюбият доранд гардиданд, то ки тавассути ин чорабиниҳо ва тавассути интишори ин чорабиниҳо тавассути ахбори умма ва соити ахбори умма мо боз ҳам умедвор ҳастем ки ҳарчи бештар варзишгарон ва он ҷавонон ҷалб мегарданд ва мураббиён ва мутахассисони соҳаи варзиш аллакай омода ҳастанд ки бо ин варзишгарон кор кунанд ва аз байни ин варзишгарон, аз байни ин иштирокчиён варзишгарони ҳақиқӣ ва касбиро пайдо намуда тарбия созанд. ҳамчунин Баҳром Ишратов ба мо гуфт, ки ин аввалину охирин нақшаи мо нест, ки барои ин табақаи ҷомеа пешбинӣ шудааст.
طبق نقشه تقویمی کمیته کار با جوانان ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در پیش یک قطار چهاربینی‌های ورزشی از قبیل دستخوابونی، از بادمینتون، ورزش سبک، تنیس روی میز، فوتبال خرد و عموما بسیاری نمودها هستند که ما محض می‌خواهیم در بین ورزشکاران معیوب دایر نماییم. یعنی مسابقه های سطح جمهوریوی با اشتراک نمایندگان سوخت و خطلان، بدخشان، با نمایندگان شهر دوشنبه و یک قطار ناحیه‌های شهر ناحیه تابع جمهوری یعنی دایر گردد تا که ما با این وسیله هم بیشتری اون نفرانی رو پیدا نماییم که توانیم به دسته منتخب جمهوری تاجیکستان شامل سازیم. агар ба хазинаи дастовардҳои варзишгарони маъюб назар намоем, воқеан мо дар ин ҷабҳа коҳидаем ва қариб ки дастоварди бузурге аз мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ надорем. барои бой гардонидани хазинаи дастовардҳо бояд чӣ кореро ба сомон расонем, то аз вартаи беҷоизагӣ раҳо ёбем. албатта таври маълум аст, барои ҳарчи бештар ба даст овардани натиҷаи варзишӣ дар арсаи байналмилал ин пеш аз ҳама иштироки бештари варзишгарони тоҷик бояд бошад. яъне мо ҳарчи бештар бояд иштироки варзишгарони тоҷикро дар арсаи байналмилал дар мусобиқаҳои рейтингӣ, мусобиқаҳои ҷаҳонӣ байни маъюбон таъмин созем ва тавре ки мо медонем чӣ қадаре ки варзишгарони тоҷик дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ иштирок кунанд, ҳамон қадар таҷрибаи бой пайдо намуда ва ҳам аз рӯи хатогиҳои худ ва ҳам аз рӯи маҳорати худ бештар кор мекунанд ва мо боварии комил дорем ки дар арсаи байналмилал аз арсаи байналмилал мо натиҷаҳои хуби варзишӣ ба даст меоварем. имрӯз барои варзишгарони дорои имконияташон маҳдуд рӯзи фаромӯш нашаванда буд. онҳо хеле хушнуду болидарӯҳ ба чашм мерасиданд. мо шахсони дорои имконияти маҳдуд миннатдории худро ба пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ эмомалӣ раҳмон мерасонем ки ба мо чунин шароитҳо муайё кардиянд ва мо дар қатори дигар шахсон метавонем ба варзиш машғул шавем ва аз номи худам ва аз номи кумитаи миллии паралимпии ҷумҳурии тоҷикистон ва аз номи федератсияи варзишгарони маъюби ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳокимияти ноҳияи шаҳрнав мерасонам ва кор бо ҷавонон. барои ҳарчи бештар ҷалб намудани маъюбон ба варзиш ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таваҷҷӯҳи хоса дорад ва дар ин замина шароитҳо фароҳам оварда шудааст. барои дастгирии табақаи маъюбон имрӯзҳо дар саросари кишвар толорҳои варзишӣ бунёд ёфтанд, то онҳо рафта озодона ба варзиш машғул бошанду ва умеди дар дилдоштаашон бо соҳиби ҷоиза гардидан дар мусобиқаҳои байналмилалӣ бароварда шавад. ин мусобиқа ҳамчун чорабинии муттаҳидсоз бо супоридани ҷоизаву ифтихорномаҳо хотима ёфт.